салом дӯстони азиз, бародаро, бо диққат тамошо кунем видеора. Бисёр видеои ҷолибай барои ман ҳамин чида мисол худам бигем гирифтор шидам ана ай сабаби ҳамин атёркара. Ана нигоҳ кунед, ин атёркаи корима ки мисол ман ҳама қасари сол ба ҳамин кор мекунам. ин пеш ба қувват буд, ҳозир ина нигоҳ кунед, дидед меғалта. Ина нигоҳ кунед, ман айни корда кор кардестам, мисол меғалта. ҳамин ҷошам уже мебуроя. Анака нигоҳ кунед. Анака ман мисол ака ма касби падар май ҳамин устогӣ, ана падари ма чӣ хеле истифода бурд, махт мехостум шумо да нишонтим, аммарам айс пас ҳам хеле истифодаем барам. Нигоҳ кунед. Ина дута атёрка, ҳардаш ба қувватан, ҳардаш наван, ҳардаш ду тарафан. Нигоҳ кунед. Ина ма дута. Мисол ина фигурни, параша фигурни да туғри кардагим, иша простойда. Айни кор карданда, мисол ҷое ки фигурни дар кора мегирам, фигурния истифода бурдан мегирам, сразу у параша намегардонам, барои инҷоам подшипникай метавона бо ҷазир шава. Ана бо мисол ҳамин параш меиста, ана простой ки давоши сразу иша мегирам, иша мемонам, иша у парош запас меиста. Ана ҳамия гуфтам барои шумо пешкаш кунам. Ана и вариант бисёр варианти хубай, мадам мисол маъқул шид, долга мерава, бо у парош запас мемона. Хоб, канали мо хушсадо ва хурик 90 ҳатман дастгирӣ кунем морам, ки моам пеш равем, и сирра асрора мисол ба ҷо накунем, ранги дигаре усто барои шумо мисол як зурайда, як пешравия зиндаву сарбаланд бошед.